дар Бутан ҳар як сокин барои саҳм гузоштан ба ҳифзи табиат ҳар сол ақаллан як дарахт мешинонад. Дар Ҷапон бошад, фаъолони ҷомеа обҳои боронро ҷамъоварӣ мекунанд, то бо он боғҳои шаҳриро обёрӣ кунанд. вале ин гуна ҳолат дар кишвари мо Тоҷикистон чӣ гуна аст? ба саҳифаи мо обуна шавед, ҳоло мегӯем. Тоҷикистон кишвари кӯҳҳо ва дарёҳост, аммо тағйирёбии иқлим обу ҳаворо то рафт осебпазиртар месозад. камбуди об, хушксолӣ, буридани дарахтон, партов дар дарёву нишебиҳо – ҳамаи ин паёмади беамалии инсон аст. аксаран фикр мекунанд аз як нафар чизе вобаста нест, вале маҳз як нафар метавонад дар аксар вақт оғози тағйирот гардад. Саидҷон Раҳмонбердиев, раиси хоҷагии деҳқонии Раҳмонбердиев аз ноҳияи Бобоҷон Ғафуров пас аз ҳамкорӣ бо лоиҳаи идоракунии захираҳои обӣ тавонист дар фаъолияти хоҷагии худ дигаргуниҳои назаррас ба амал орад. ӯ дар заминҳояш системаи обёрии қатрагиро ба роҳ монда, истеъмоли обро то 44% коҳиш дод ва ҳосилнокиро 26% зиёд кард. дар наздикии заминҳои киштӣ ҳавзи махсуси обкофта обанбори оҳанин бунёд намудааст. ин система ҳам аз оби ҷорӣ ва ҳам аз оби борон пур мешавад. илова бар ин, дар фаслҳои зимистон ва тобистон бо истифода аз панелҳои офтобӣ об гирифтан имконпазир аст. ман резервуарам пур мекунам. резервуар солнечные батареяҳо истифода буда башневе насос кардем, кашиде мепатом, баъдва капелне эришаи сад метиҳам. фақат шабона сад метиҳам ки ин намгирӣ медорад. ҳамин капелне эришаи накарда фоида дидам. ҳосилноки баланд шуд, сар хараҷотам кам шуд. ҳамин 4 сол боз истифода мебарам. аз 100 нафар мӯлтар сахмдороди ҳамна ёд додам. ҳозир замона капелне эришаи турбчата эришаи истифода барам. фаъолияти экологӣ ин на танҳо лоиҳа ва грантҳо аст, он дар ҳар амали оддӣ зоҳир мегардад. партов насӯзонидан, дарахт шинонидан, обро сарфа кардан, дар шанбегиҳо иштирок намудан. фаъолияти экологӣ дар Тоҷикистон рӯбарӯш аст. он аз мову шумо оғоз меёбад, аз кӯчаҳо, аз одатҳо ва аз масъулияти ҳар яки мо. ва шояд қадами навбатӣ аз ҷониби ту бошад. шумо барои ҳифзи табиати маҳалли худ чӣ кор мекунед? андешаҳои худро дар шарҳҳо нависед.